сардори шӯъбаи минтақавии раёсати агентии мубориза бо коррупсия гуфтааст ки сарваколатдори гурӯҳи махсус дар рекеде кӯлоб ҳангоми гирифтани пора ба маблағи 51 000 сомонӣ дастгир шудааст. ҳамзамон нисбати корманди фаврии шекеде ноҳияи Шамсиддин Шоҳин барои гирифтани пора ба маблағи 10 000 сомонӣ муфаттиши шекеде ноҳияи Фархор ва кормандони шиносномадиҳии Муъминободу Кӯлобро барои пора ва камомадии маблағ дастгир карданд. вазири маориф ва илми Тоҷикистон дар бораи ҷалби донишҷӯён бар маршировка вокуниш карду гуфт ки аз маршировка ин қадар проблема насозем. маршировка як машқи ҷисмонӣ аст, на ба дарс халал мерасонад ва ин берун аз дарс аст. прокурори суғд гуфт ки ду корманди кумитаи идораи замин дар шаҳри Хуҷанд барои вобаста намудани қитъаи замин аз шаҳрвандон $56,000 МА ва $543,000 сомонӣ пора гирифтанд. ҳоло нисбати ин ашхос парванда оғоз шуда алҳол дар баррасии судӣ қарор дорад. дар Сочи миёни размкорони ММА Азизхон Чоршанбиев ва Морис Болиян рақобат баргузор шуд ки дар охир бо ишораи довар рақобат қатъ шуда Азизхон мағлуб гардид. ногуфта намонад ки Азизхон Чоршанбиев бародари хурдии Чоршанбиев мебошад. овозхони номдори тоҷик Фарзонаи Хуршед наворе нашр кардааст ки дар он ҳамроҳи писараш футбол мезанад. Фарзона навиштааст ки то ман бо ӯ футболбозӣ накунам, маро аз хона баромадан намемонад. ногуфта намонад ки Фарзонаи Хуршед соҳиби 2 фарзанд буда, ин писараш аз Фаридуни Хуршед мебошад. ба иттилои мақомот як сокини вилояти Суғд 300 хукро дар деҳмой парвариш мекардаасту ба дарёи Сир ахлоту пешоби хукҳоро 2 маротиба аст ки мепартофтааст. ба зидди ин нафар барои ифлос ё олуда кардани обҳои рӯизаминӣ парванда кушоданд. ноҳияи Масчо аз ваксинаи зидди коронавирус танқисӣ мекашад. бино ба иттилои дарёфтӣ ҳамагӣ 300 вояи ваксина ба онҳо дастрас гардид ки аллакай тамом шудааст. дар нишасти матбуотӣ раиси ноҳия гуфта шуд ки беморони мубталои коронавирус асосан дар хона табобат мегиранд ва мақомот аз гуфтани шумораи гирифторони илтиҳоби шуш ва коронавирус дар ноҳия худдорӣ карданд. дирӯз ронандаи автомошинаи Мерседес Бенз дар ноҳияи Аш дучархаронро пахш намуда аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. ҷабр дида аз ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. ба ин монанд ронандаи автомошинаи ДУ Лаганзе дар ҳудуди ноҳияи Масчо дучархаронро пахш намудааст ки дар натиҷа дучархарон ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. ин буд чанд хабари муҳими имрӯз.